офтоб ва сайёраҳои дар гирди он даврзананда, астероидҳо, кометаҳо ва дигар ҷирмҳои осмонӣ системаи офтобиро ташкил медиҳанд. ҳамагӣ дар системаи офтобӣ 8 сайёра аст. уторид, зуҳра, замин ва мерих ба сайёраҳои гурӯҳи замин дохил мешаванд. онҳо нисбатан андозаи хурд ва сатҳи сахт доранд. замини мо дар ҳисоб аз офтоб дар ҷойи сеюм буда калонтарини онҳо мебошад. аз ҳама хурд уторид мебошад. диаметри вай қариб 3 маротиба аз замин хурд аст. сонӣ сайёраҳои азим меоянд: муштарӣ, зуҳал, уран, нептун. онҳо асосан аз газҳо таркиб ёфтаанд ва сатҳи сахт надоранд. калонтарини ин сайёраҳо муштарӣ мебошад. диаметри вай тақрибан 11 маротиба ва массааш 318 маротиба аз замин калон мебошад ва ҳатто 3 маротиба аз ҳамаи сайёраҳо дар якҷоягӣ калон мебошад. плутонро соли 1930 кашф карда аввал сайёра ҳисоб мекарданд, аммо диаметри вай аз диаметри мо ҳам хурдтар аст ки радифи замин мебошад. бинобар ин соли 2016 астрономҳо плутонро аз синфи сайёраҳо хориҷ намуданд ва ба сайёраҳои майда пакана дохил намуданд. ҳамаи сайёраҳо дар гирди офтоб ба як самт ҳаракат мекунанд. дар ин ҳолат ҳар як сайёра боз дар гирди меҳвараш чарх мезанад. аз ҳама тезтар дар давоми 88 рӯзи заминӣ дар гирди офтоб уторид як даври пурра мекунад. дуртарин аз офтоб нептун ҷойгир аст. дар гирди офтоб дар давоми 165 соли заминӣ як даври пурра мекунад. ҳар қадар сайёра аз офтоб дур бошад, ҳамон қадар вай суст чарх мезанад. аммо ҳангоми гардиши сайёра дар гирди меҳвар ягон қонуният вуҷуд надорад. рӯзе аз ҳама кӯтоҳтарин дар сайёраи калонтарин дар муштарӣ мебошад ки камтар аз 10 соат давом мекунад. аммо дар зуҳра рӯз 243 маротиба аз рӯзи заминӣ зиёдтар мебошад. зуҳра ба сайёраи замин наздиктарин буда, аз рӯи дурахшониаш баъди офтоб ва моҳ дар ҷойи сеюм меистад. азбаски вай назар ба замин ба офтоб наздиктар ҷойгир аст, онро фақат пагоҳӣ ё бегоҳӣ дидан мумкин аст. диаметр ва массаи зуҳра аз замин андаке камтар аст. атмосфера дар зуҳра бисёр зич буда, асосан аз гази карбонат иборат аст ва оксиген дар он қариб вуҷуд надорад. аз рӯи чунин атмосфераи зич ҳарорат дар сатҳи зуҳра бисёр баланд аст, то 500 градус. мерих сайёраи баъди замин мебошад. диаметри вай 2 маротиба ва массааш 10 маротиба аз замин хурдтар аст. аммо давомнокии рӯзаш қариб ба мисли давомнокии рӯзи замин мебошад. атмосфера дар мерих бисёр тунук мебошад ва қариб оксиген надорад. ҳарорат дар сатҳ метавонад то 100 градус хунукӣ фарояд.